ҳар як кас ба худ нозукиҳои хоси худро дорад ва мо кӯшиш мекунем дар ҳар барнома доир ба нозукиҳои касбҳои гуногун барои шумо қисса кунем. Салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон, барномаи навбатии касби ман аст, манзури шумо ва фикр мекунем ба шумо низ донистани қоидаҳои касбҳои гуногун хеле ҳам ҷолиб аст. Баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. Бо мо бошед. қаҳрамони барномаи мо кафшергар Абдумусаввир Юсуфӣ. Шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи касби ман. сипосгузорам ки маро ба барномаи худ даъват кардед. хуб, аввалан мехостем бифаҳмем ки худи ҳамин касби кафшергарӣ чӣ гуна касб аст? касби кафшергарӣ алал хусус барои ман бисёр касби боифтихор аст. чунки дар тӯли ин солҳое ки ман ба кафшергарӣ машғул ҳастам, чанд шогирдҳои худро тайёр кардам ки имрӯзҳо онҳо низ ба кафшергарӣ машғул ҳастанд. ин касб барои ман бисёр касби хуб аст ва ман аз ин касб бисёр хушнуд ҳастам. хуб, ташаккури зиёд. Беҳтарин мегуфтед ки касби кафшергарӣ чӣ гуна нозукиҳо дорад? ин касб нозукиҳои худро дорад. барои кафшергар шудан бояд қоидаҳои бехатироро ҳатман риоя кард. дар ин касб бояд асосан фанҳои геометрия, математикаро хуб донӣ. ҳар чизе мекунӣ чен карда, хуб омӯхта, ба андозаи худ бурида васл кунӣ. як боре ки хато мебурӣ, метавонад ки аллакай як чизро фарсуда кунад. воқеан ҳам ҳар як маводе ки шумо агар масалан ба иштибоҳ роҳ дидед, ман фикр мекунам ки аллакай он мавод дигар истифода карда намешавад. яъне истифода бурдан ғайриимкон аст. ҳамин тавр аз сари нав онро васл мекунем, лекин мисли аслияш намешавад. беҳтарин. оё метавонем гуфт ки касби кафшергарӣ хатарнок аст? асосан кори кафшергарӣ ба воситаи барқ мешавад. эҳтиёт бояд кард, чунки нуқилҳое ҳаст, сол фарсуда набошад. бояд қайд кард ки кафшергар аз кӯлои махсус бояд истифода барад. саломатии ҳар як шахс дар дасти худи ост ва бояд кӯшиш кунад ки ҳангоми дар ин касб будан эҳтиёткор бошад. хуб, ташаккури зиёд. беҳтарин посух. мегуфтед ки касби кафшергарӣ ба ягон касби дигар алоқамандӣ дорад ё не? ҳар шахсе ки худ кафшергар аст, албатта ӯ чилонгарам шуданаш мумкин аст, чунки дар ҳар ҷое ки иншоот аст, албатта дар он ҷо кафшергар лозим аст. ва ин касб бисёр касби пуршараф аст. албатта нозукиҳои худро дорад. саломат бошед. беҳтарин. хуб, мегуфтед ки барои хуб аз худ намудани ин касб кадом фанҳоро бояд аз худ кард? асосан барои ин касбро аз худ кардан бисёртар фани геометрия ва математикаро бояд хуб донист. чунки ҳар як кори мо мекунем, онро бурида васл мекунем. баъзан вақтҳое мешавад ҳатто сантиметр ҳам метавонад ки ҳамон маҳсулоти шуморо бесифат кунад. онро наметавон дар ягон ҷо истифода бурд. барои ҳамин бояд он шахсе ки кафшергар мешавад хуб чӣ тарз тақсим карданро бидонад, як яназро чӣ хел мегиранд бидонад ва корро оғоз кунад. яъне танҳо кафшергар ду оҳанро ба ҳам васл кардан нест. аз ин сабаб ҳар як шахсе ки кафшергар мешавад бояд хонад ва ё дар назди ягон устои кафшергар шогирд истад. беҳтарин. саломат бошед. тамошобинони азиз, сужаеро омода намудем ин лаҳза ки бозам метавонед шумо доир ба якчанд паҳлӯҳои дигари касби кафшергарӣ аз наздик шинос шавед. хуб, якҷоя тамошо мекунем ва дубора суҳбатро идома медиҳем. моро ҳамроҳӣ кунед. нафаре нест ки дар кӯдакиаш ба манзараи кафшер нигоҳ накарда бошад, ҳарчанд калонсолон ба онҳо иҷозат намедоданд, зеро шарораи зебое ки ҳангоми кафшер ба амал меояд, диққати ҳар кӯдакро ба худ ҷалб месозад. пеш аз оне ки сабаби зарари нурҳои кафшерро ба шумо бигӯем, каме дар бораи худи ин касб маълумот медиҳем. ба ҳар яке мо маълум аст ки бо ёрии кафшер ашёеро ки аз маҷмӯи гуногуни металлҳо сохта шудаанд, пайваст ва ба қисмҳои алоҳида ҷудо кардан мумкин аст. инчунин кафшеро ғайр аз металлҳои пластикӣ дар кулолгарӣ ва пайвастнамоии онҳо низ истифода мебаранд.
дар кафшер манбаъҳои гуногуни энергия истифода бурда мешавад, аз ҷумла ҷараёни электрикӣ, шӯълаи газӣ, афканишоти лазерӣ, нурҳои электронӣ, соиш ва ултрасадо. имрӯзҳо намудҳои гуногуни кафшер маълум аст, ки мо чандтои онро ба шумо ёдрас хоҳем шуд. Кафшери термитӣ, кафшери плазмавӣ, кафшери газии пурҳарорат, кафшери мадорӣ ва боз чанд номгӯи дигар, ки дар ҷамъият васеъ истифода бурда мешавад. технологияи пешрафтаи имрӯза имкон медиҳад, ки кафшер на танҳо дар корхонаҳои саноатӣ, балки дар шароитҳои васеъ, масалан дар биёбонҳо, дар уқёнусҳо, дар зери об ва ҳатто дар кайҳон васеъ истифода бурда шавад. раванди кафшер ба хатари зиёди оташгирӣ алоқаманд буда, дар натиҷаи он баъзан ҳодисаҳои нохуш, задани ҷараёни электрикӣ, хориҷшавии газҳои зараровар, аз дастдиҳии чашм ва дигар қисматҳои бадан, нурафкании ултрабунафш, афканишоти инфрасурх ва поштхӯрии гудохтаи металлҳо ба назар мерасад. нурҳои ултрабунафш мавҷи электромагнитиянд ва аввалин маротиба онҳоро соли 1801 олимон Вилҳелм Риттер ва Голлонстон муайян намуданд. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем, ки шумо идомаи барномаи касби манро тариқи шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва қаҳрамони барномаи мо ҳастанд кафшергар Абдумусаввир Юсуфӣ. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба барнома ва суоли дигари ман ба шумо чунин аст, ки касби кафшергарӣ ман фикр мекунам, ки ба худ қоидаҳои махсуси худро дорад ва метавонед якчанд қоидаҳои онро ба тамошобинон бигӯед. аввалин дараҷа бояд қоидаҳои бехатариро риоя кунад, махсусан қувваи барқ, ки хеле ҳам шиддатнок аст, бояд ба он бо эҳтиётона муносибат кард. тарзи дуруст пӯшидани кӯлоҳу айнакҳоро бояд донад ва ҳамзамон бо ҳамон асбоби кор мекунад бо диққат бошад ҳар як кафшергар, зеро ҳар як асбобе ки дар кафшергарӣ истифода бурда мешавад метавонад дар як сония инсонро маҷрӯҳ кунад. аз ин сабаб мо тавсия медиҳем, ки ин қоидаҳое ки мо номбар кардем инҳоро бояд риоя кунанд, саломатии худ ва атрофиёнро дар хатар нагзоранд. воқеан ҳам шумо дуруст қайд кардед, ҳар нафаре ки касби кафшергариро ихтиёр мекунад бевосита бояд аз қоидаҳои махсуси он истифода барад, зеро ман фикр мекунам, ки донистани қоидаҳои касби кафшергарӣ ба манфиати худи ҳамон шахс аст, зеро метавонад дар баробари аз худ намудани қоидаҳо саломатии худро низ ҳифз кунад ва ин хело ҳам барои ҳар нафар ман фикр мекунам, ки муҳим аст. суоли дигар ба шумо чунин аст, ки дар кадом соҳаҳои гуногун ҷабҳа саҳми кафшергар назаррас аст ба фикри шумо? дар ҳама соҳаҳо ин касб лозим аст, чӣ дар иншоот сохтан, ҳар ҷое ки иншоот аст онҷо бояд кафшергар бошад, зеро ҳар як биноиро ба истифода медиҳанд, баъди чанд сол метавонад баъзе ҷоҳояшон фарсуда шавад ва кафшергар онҳоро барқарор карда метавонад. бояд қайд кунем, ки металлҳои оҳан, чугун, алюминий ва дигар металлҳоро метавон кафшергар бо ҳам васл кард. саломат бошед. беҳтарин. хуб, шумо ки кафшергар ҳастед, мегуфтед, ки кадом металлҳо ҳангоми кор кардан ба шумо мувофиқ аст? металлҳои оҳан ки ба истлоҳ электроди махсуси худро дорад, алюминий ки электроди махсуси худро дорад, чугун ва ҳар як металл ба истлоҳ электроди махсуси худро дорад, ки бо онҳо ба ҳам васл мешаванд. саломат бошед. беҳтарин. мегуфтед, ки кафшергари газӣ аз кафшергари барқӣ бо кадом хусусиятҳо фарқ мекунад? албатта кафшергари барқӣ худ ба ҳамон асбоби махсуси барқӣ аст ва кафшергари газӣ маълум аст, ки бо газ аст, яъне бо махсус симҳо бо ҳам васл мекунанд. саломат бошед. мегуфтед, ки касби кафшергарӣ чӣ гуна душвориҳо дорад? ҳар як кафшергар бояд ҳушёру зирак бошад. вақте ки ҳар як шахс
кори худ, касби худро дӯст дошт, дар он касб чӣ душворӣ ҳаст, онро пушти сар карда метавонад. Ва алал хусус ба қисмҳо ҷудо намудани ҳамон оҳанҳо хеле душвор аст. ҳангоми буридани металл шахс бояд айнокҳои худро ба чашм кунад, чунки ҳангоми паридани оташ ба чашмони он зарари худро мерасонад. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки идомаи барномаи касби ман аст ва дар идома боз як сужеро омода намудаем ки доир ба зарар ва манфиатҳои касби кавшергарӣ барои шумо қисса мекунад. Як ҷо тамошо мекунем ва дубора суҳбатро идома хоҳем дод. шояд шумо суол кунед ки кавшер чӣ гуна зарар дорад. Ҷавоб чунин аст. гап сари он аст ки нурҳои аз кавшер хориҷ гардида яке аз манбаъҳои афканишоти ултрабунафш ба ҳисоб мераванд. ин намуд афканишот дорои энергияи зиёд буда, чашми инсон онро бардошт карда наметавонад. ҳангоми муддати дуру дароз ба кавшер нигоҳ намудан, таъсири манфии ин нурҳо метавонад шабакаи чашмро сӯзонад. дар аввал ин ноаён аст, аммо бо гузашти вақт дарди чашми сахт ба амал омада, ҳиссиёти сӯзиши он ва дар ҳолатҳои ниҳоят вазнин тамоман нобино шудан дар назар аст. албатта таъсири мусбии нурҳои ултрабунафш низ дида мешавад. зери таъсири онҳо рагҳои хунгард ҳаҷман калон гардида, дар натиҷа мубодилаи моддаҳо меафзояд. истеъмоли оксиген осон мегардад ва нафаскашии организм беҳтар мешавад. инчунин таъсири нурҳои ултрабунафш ба мушак ва устухонҳо хеле муфид ва фоидаовар аст. дар фаъолияти инсон бошад, саҳми ин нурҳо хело назаррас аст. миёни истифодабарандагони кавшер воситаҳои махсуси ҳимояткунанда, ки ҳам барои осонии кор ва ҳимояи саломатии инсон пешбинӣ шудаанд, инҳо ниқоб ва айнакҳои ҳимоявӣ мебошанд. ниқоби кавшерӣ таҷҳизоти ҳифзкунандааст, ки дар вақти иҷрои кавшер барои ҳимояи чашмон аз чанг, дард, ҳифзи рӯй ва гардан ва сӯзиш, инчунин аз таъсири афканишоти ултрабунафш ва нурҳои инфрасурх ва ҳарорати баланд хизмат мерасонад. бисёртар ин таҷҳизот барои пешгирии дарди чашмон ва сохтани шабакаи чашм, ки оқибат ба нобино шудан оварда мерасонад, истифода бурда мешавад. аввалин кӯлоҳи кавшери соли 1937 сохта шуда, мавриди истифодаи мизоҷон қарор дода шуд. қисми асосии ниқобро шишаи нурполи муоинакунанда, ки тавассути он кавшергар метавонад раванди корро бубинад, ташкил медиҳад. ин оина аз шишаҳои сиёҳранг ва пластикӣ таркиб ёфтааст. мо ба шумо чунин тавсия медиҳем, ки ҳангоми амалиётҳои кори кавшергарӣ эҳтиёт намуда, аз таҷҳизотҳои махсуси пешбинишуда истифода баред. саломатии шумо дар дасти худи шумост. ин идомаи барномаи касби ман аст аз шабакаи Баҳористон ва бори дигар ёдрас мешавем қаҳрамони барномаи мо ҳастанд кавшергар Абдумусаввир Юсуфӣ. шуморо хушомадед мегӯем бори дигар ба барнома ва суоли дигар ба шумо чунин аст, ки кадом асбобҳое ҳастанд, ки махсусан онро бояд кавшергар истифода барад? ҳар як кавшергар ҳамон асбобе ки дар боло қайд кардем, сварка ба истилоҳ мегӯянд, онро дошта бошад ва болгарка, ки он барои буридани металл аст, онро дошта бошад ва барои рангу бор кардани ҳамон маҳсулоти худ, махсус асбоби ки ба истилоҳ компрессор ва дигар таҷҳизотҳое ки ба кавшергарӣ мансубанд, бояд онҳоро дошта бошад. боз дар ин ҷо ҳаст ҳамон айнаки махсусе ки дар вақти кавшергарӣ онро истифода мебаранд ва айнаки махсуси дигаре ҳаст, ки дар вақти буридани металл онро истифода мебаранд, ки ин айнакҳо барои ҳимояи чашм мебошанд. саломат бошед. мегуфтед, ки то ин замон шумо чанд шогирдро омода намудед, ки онҳо ба ҳамин касби кавшергарӣ аллакай меҳнату заҳмат кашида истоданд ва аллакай муваффақ шуданд. ман дар тӯли ин 10 соле ки ба ин касб машғул ҳастам, зиёда аз 50-60 шогирди худро тайёр кардам, ки зиёда аз 5-10 таи онҳо дуконҳои махсуси худро дорад ва худам бо онҳо машғули кор ҳастам.
саломат бошед. Чӣ гуна ки мо медонем ба шумо фармоишотҳо медиҳанд ва шумо аз рӯи онҳо амал мекунед. Бештар ба шумо чӣ гуна фармоишотҳо меоянд? Хоб панҷараҳои бигӯем ки оинаҳо бошанд ё ки дарвозаҳо бошанд, чӣ гуна? ҳар чизе ки аз оҳан сохта мешавад онҳоро месозем ва асосан кори мо бисёртар барои сохтани дарвозаҳои оҳанин фармоишҳои зиёд дорем. дар охир ба тамошобинони телевизиони Баҳористон ва нафароне ки касби кавшаргариро дар оянда интихоб мекунанд чӣ тавсеҳо медиҳед? инро гуфтаниам ки ҳар як шахсе ки дар дил ин касбро омӯхтан дорад, албатта ба воситаи заҳмат, меҳнат метавонад ба муваффақиятҳо ноил гардад. дар мактабҳои миёна фанҳои математика ва геометрияро хуб омӯзад. Чӣ хеле дар боло қайд кардем, ҳатмӣ ва зарурист. Саломат бошед. Ташаккури зиёд бар оне ки даъвати моро пазируфтед ва ба барномаи мо меҳмон шудед. раҳмат. ва бинандагони азиз ёдорас мешавам ки бозам дар ин намоиш тавонистем доир ба яке аз касбҳои пуршараф ва пурмасъулият, яъне касби кавшергарӣ ба шумо маълумот бидиҳем. Агар шумо мехоҳед доир ба касбҳои гуногун ба худ маълумот бигиред, пас метавонед бо телефони 221 95 24 ба мо муроҷиат кунед. инҷо барномаи навбатии касби ман ба анҷом мерасад. То намоиши навбатӣ, тан сиҳат ва хонаобод бошед. хайр.